Қазақстанда tavallud шидагим падар модарым колхози Победа, қишлоқи Ленин. Оли дар ҳаёт нестанд. Маҳмадалиева Турсуной, Пулатова Пулат дар колхоз кор мекард. Модармон чи хонашин буд. Дар оила 9 фарзанд будем. Апа дорум, хувар дорум, аком аст, сад бор шукр. 49 tavallud шидагим дар Қазақстон. Қишлоқи Ленин, Победа мерафтем хонданӣ. Баъди мактаб ферма рафтем коркунӣ. Фермада говҷӯш шидам, кор кардам амуҷа. Аз ҷои хизмати ман 8 километр болотар будам. Георгиевша мегуфтанд. ҳамуҷода як рӯз уварнени будем, рафтем, сайругашт кардем. Ба наздики як ферма гузаштем ки маҳалли ҳамин говҷӯшӣ будааст, коркунони фермара. Яке чашми ма, гузори ма дар ҳамин духтар ғалтид. Сари кор дидак, говҷӯшида, ҳамуҷа маъқул кард. Духтари хуб, мо кор дорем барои ту. Истод гӯш кард гапи мара. Ма гуфтам ки мо бояд ба ҳамдигар вохӯрӣ кунем. Ма гуфтам ки хайвале мебинем. Ва бирафтам ма. Мо обшижитда зиндагӣ мекардем амуҷа, говҷӯшида, амуҷа. 2 бор 3 бор амуҷа рафт. ҳамин хел дар дил алов ғалтид, ҳамин ранги як ошиқ, ранги саги девона бори меган, ҳамин хел шуд деке. Ба пай ҳамин кор шудем. Дар участкашон, ҳамин деҳашонда як кинотеатр буд. Ба бонаи ҳамин дидорбинӣ мерафтем, кино мерафтем, ҳамин клуб мешидем, кино тамошо мекардем. Бо меромадем, гусел мекардем, бо ман мехамидам, меомадем ҷои хизматам. Ҳамин як кино мерафтем, мегаштем, меомадем, тамом. Дига пеши роҳро ҳечи намегирифт. Фақат дидор дидан дар кор буд. Дига ҷои фанкуниам набуд дар ин кор. Охир духтара гуфт, маъқули гуфт, матра мегирам. ҳамин духтар қатӣ рафту омад кардем, хеш таборошон фаҳмидан ки ҳамин духтар қатӣ шунос шудагиян. хеш таборо аввал қадар розимандӣ надода буданд дар ин коро. Очам гуфт ки не, неметам гуфт. Раи дурай, духтарам азоб мекаша. Масъаларо мондем ки аз духтар шор шав ки аку ман ошиқи ту шудам. ё коре кунем ки байни хеш таборода гапамон беҳуда наравад. Акун дигар ҷои бозгашт нестай. қити ман мешавӣ, қити ман худо хоҳад хизмата тамом мекунам. Ба ватани ман мерем. Маслиҳат кардем ки хай аку мерем. Хай ҳамдигариро нағз дидем. Кампири модар розӣ набуд, акаш розӣ набуд. Ҳамин оилам сахт истод ки ман ин бачаро нағз дидам. Ман қити ҳамин бача мером гуфта. Ба духтари холам буд амуҷа. Гуфт ки нағз мебинӣ, гуфт бира. Гуфтам хай, гуфтам майлаш. Ман ауҷа гап задам падарма, ҳурмати падарма гап задам ки падар ман ҳамин корда вай шудам, иҷозат медиҳӣ ки ҳамин кор амалӣ шавад. аз инҷа падарам хес рафт пеши ман. Пеши ман рафт. хонаи вай одаме ки қитимо вай фарзандӣ доштем. Хай ба бирафтану бо. Бирафтан. Ба очам гуфт ки бачам наги, уҷа нара, азоб мекашӣ. Надодан ма. Ҳар думо маслиҳат кардем, ба хестем омадем. Мара туй нокада гирифта овард, ба иҷа туй кард хисарам. Хиштаманам қати хисарам пешовоз гирифтан. Қайсингулон будан, 100 бор шигр. Эбарон будан, ҳамашон қабул карданд. вақте ки мо омадем, акун дар инҷа акун сар либоси европейский дар танаи буд. айб да акун ин мумкин нест дар рамзи тоҷикои мо. баъдон баъд гуфтем ки аку ин сару либос ина вай кун бупӯш ёра ҳамёқатӣ бигард. иҷода мода хел намешавӣ, шароитҳои мода мувофиқ нест. қабул кард. ягон гапу хабари зиёди гап назад. Русӣ гав мезадум. хай ба фаҳмидагиш мефаҳмед, нофаҳмидагиш хай чӣ хел мекунӣ? қити ҳамаи гудако шишти хес ку, забони ҳамеро гӯш ку, гапҳои ҳамеро гӯш ку, тоҷикиро ёд мегирӣ. Хай ба ёд гирифтам, ба бало шидам. ҳама гапа ёд гирифтам. Очам омадак, ман омадам,
2 ҳафта паси дига омаду чам кофтак омадак баъд рафт бо мо ҳам дар ҳайати оила зиндагӣ кардем. То вақте ҳамин хона биромада рафтамона ҳамроҳ будем дар ҳамин хона, якҷоӣ будем, якҷо зиндагӣ мекардем. ана ки баъд биромадем ки омадем дар инҷа ҷо гирифтем, ҳамин қишлоқда инам ҷое ки ҳозир шудагием. ҳамин замин ма додан. хамо лой кардем, девор кардем, хона кардем, дар кардем. вақташда ҳеҷ надоштем мо, ҳеҷ набуд. ҳамаша инами кор кардем, ҳама шид. Дига намедонам чизе ма дар куҷо бармонам. ман аз соли 1981 ин ҷониб бо апаи Рамиза дӯстӣ ва ҳамкорӣ дорем. солҳои аввал он кас дар фермаи ширии молӣ кор мекардан, баъдан дар савхози ба номи рӯдакӣ ки ҳозира хоҷагии деҳқонӣ ба номи рӯдакӣ ба шумор меравад, ба ҳайси коргар кор мекарданд. ма дар ҷамоат ҳамчун ба ҳайси раиси занҳо кор мекардам. доим ӯро дар маъракаҳои райониву маъракаҳои республикавӣ даъват менамудем. он кас рафта ба ҳамаи мардум дар бораи фаъолияти кории худ нақлҳо мекарданд. чанд бор мукофот гирифтам. ам пешқадамим маро таъриф мекардан ҳама. ман ита пештарок дости калон намегирифтам. аввал хонада иҷа дости калон гирифтам, драв кардам дар савхоз. ҳама кора мекардам. чобуқ мекардам, мара ишка дайрон мекард дар чобуқкунима. ранги мардӣ наворима кор мекардам. яке аз оилаҳои намунавӣ дар ноҳияи файзобод ҷамоати деҳоти бӯстон ба ҳисоб меравад. барои чӣ вақте ки оилаашонро аз чимкенти қазоқистон оварда шурӯъ аз ин ҷо зиндагонӣ кардан, вай намуна вақт дар хоҷагӣ ба кор омад, оилаашон яке аз занҳои пешқадамтарин қариб ки 1.5 норма корро иҷро мекард. агар дарави чарогоҳ мешид, агар 50 сотиқ мешид, аз 50 сотиқ дами 55 сотиқ қариб ки дар онҷо дарав мекарданд. 12 кӯдак калон кардам. кӯдакомо хонондум, кор мекунанд. 2 дугоника дорум бача, якташ дар оғун кор мекунад, якта дигаш Россия мерафт меомад. 2 духтарам дугоникай дар мин мактаб маълимай. ана як духтари калони медсестрай. ана ҳамаи ҳамин фарзандо бо як тарбияи нағз ба оя расиданд. падар модар беҳад хизмат кардан барои мо. фарзандонашон раҳматлои кибриё, раҳматлои хатича омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 3 ҳастанд. ҳатто падару модарон хоҳиш мекунанд ва орзу мекунанд ки фарзандонашонро раҳматлои кибриё ва раҳматлои хатича ба онҳо дарс гӯянд. асос барои тарбият кардани фарзанд бояд оила бояд кӯшиш кунад, ғайрат кунад. чунки оилаи солим солимӣ давлат аст. агар ба шарте ки мо ба ин қадар меҳнатҳо кардам, ин қадар пасти баландӣ динора дидем, омадем, агар айёдаи фарзанд тарбият кардан намебиромадем, фарзандоро ин хел соҳиб маълумот карда наметавонистам. инам як ахлоқи хуби ҳамидаи мисол оилам буд, ки ҳамин фарзандоро ба дӯши худ ба як роҳи хуб тарбия мекардем ва оиламона рӯзои оилавино пеш мебурдем. мо ҳама баробар ҳуқуқ будем дар оила. ҳамара ба як чашм нигоҳ мекард, ҳамара як хел тарбия медод. хо духтар бошад, писар бошад, фарқ надорад, ҳамара як хел. мо ҳамин хел тарбия гирифтагием ки ман ина фарзанди калон омада 51 дур омадам. то ҳозира ман хона меом, ҳурмати падару модар ман ай ҳама боло медонам. 12 кӯдак кардам, як кӯдакам қатъията ҷанг кардагӣ нестай. худам бошам хел ҷанг кардагӣ нестем мо. вале қайтанам ёшо қати кӯдак ба кӯдак ҷанг кунад, ядамда девона мешаванд. мо ҷанг намекардем. ман ёд надорам ки барои ягон ҷанги фарзандаш қади ягон фарзанди ҳамсоя модари ӯ фарзанд ба сари очаи мо омада бошад. не и хе неста. очаи мена чанд сол шид дар ҳамиҷа я 52-53 сол шид ҳамиҷа зиндагӣ мекунад. кадом одами қишлоқе ки напурси ҳеҷ кас намега ки зани фалонӣ ҳамихи характер дорад ё ки ҳамихи гандая ё ки не намекуне, хеле феъл надорад. фарзандои мо шава айхона берун намероянд, пеши хамондаанд, ҳеҷ ҷо намераванд. яхел фарзандоро мебинӣ нисфи шавай дар қати кӯчай, кӯдакои мо намераванд.
айвал ҳами пела ёд гирифтам, тарбия кардем, ҳам хел ҳеҷ ҷой намеравам. Оила ин як системи асосии хизди хонадон аст. Ба оила сахт омадан, ба оила пасту баландии вай кардан мумкин не тамоман. Оилада хушмуомила будан дар кор. Оилара тарбият кардан дар кор. Оилара бояд дар паҳлӯ нигаҳ доштан дар кор. ин аст як рафтори хуби оиладорӣ. модари мо ки гарчанде ай дига ҷоям ки боша, мо фарзандо ҳеҷ вақт намемонем ки мави занак зиқ шава барои падару модараш ё ки барои фарзандои падараш, барои ватанаш. ҳами мерам 15 рӯз меистам, мегардам меом. бисёр намеистам ма. Баса ямуқа фарзандом дар иҷа охӣ. Чӣ хел мепартои ёра мери? Яташ отама, яташ очама. мо ҳами худамон ҳама ҳам фарзанди падараш шудем, падараш шудем, модараш шудем. модари мо ягон гар ихе бигем ки зиқ шавад, не. фарзандои падарам ҳама мо дар ҳами гирдва нашем. ҳамсоя қишлоқ ходем. ай тараф, ай тараф. ҳар вақт ман ҳамсояи худашам, ҳар вақт меоям, аз ҳолаш бахабар мешавам. гова шохиш нагирем ки охи ба ватанат мерай. мега ватани ман ҳамиҷа. ватани ман ҳами тоҷикистони ман аст. ватани азизи ман аст. иқа фарзандо дар иҷа, ана ватани ман ҳамин аст. ман ҳамин куҷо мерам дига фарзандо қади. ҳамиҷа зиндагӣ мекунам. хонамон рафтам, намондан ман. гудаки майда доштум. гуфт ки нара. баям омад доштум пир. гуфт ки бачам, ҳаме ки омадӣ бобра зиндагита бин. гарчанде ки ҳози мо рафта наметонем фарзандош, падару модарам худаш мераванд. барое ки падару мега ки модаратона бурдан дар кора, барое ки авлодоша бина зиқ нашава. барое ки ӯро бина хабар бигира, бо як рӯҳияи баланд мешавуда. бо мера хабар мегира, қариб як 15-20 рӯз меистан бо меоям. хешта ӯро хабар гирифтан, инам як интизоми хуб аст. инам як рӯяи хуби хештаборӣ аст. оилам хурсанд мешавад. оилам бо ки дид бо хотири ҷамъ мешавад. уҷа додарам аст, аком астай, апом астай, хуварам астай. ҳама хонаи додари майдакӣ мерам. ҳамуҷа мерам. ва ҳамуҷа иш металба, уш металба, хонаи мо мерем. як рӯзе меистем, бо мехезем, бо меоем. 15 рӯз инам 15 хона мерем, меоем ба мегардем. меҳри муҳаббати ман ҳамиҷада мондак. дар ми Тоҷикистон. Тоҷикистона дӯст медорум. ҳамчун ватани худам шида киҷа. 54 сол шид ҳамиҷа зиндагӣ кардистам. аз зиндагим розием. хай ҳама чи ҳастай сад бор шукри худо. меҳнат мекунем хамон мехӯрем. кишти гандум мекунанд, мана палаки тарбуз мекунанд, харбуза мекунанд, помидор, тамоми он маҳсулоте дар хоҷагӣ қишлоқ аст, дар ноҳияи Файзобод намуна ҳастанд. вақте ҳамун солҳо буд, лавҳаи фахрӣ буд, ҳамун солҳои пешин дар давраи шӯравӣ, дар ҳамунҷо расми ино якум гузошта шудагӣ буд. дар хона шишта наметонам. доимо мегӯм ҳамун боғ бурам кор кунам ман. мерам кор мекунам, вақтам хуш мешава. бега меом сар меом, пугу саҳар бо мехезам, бо мерам ҳамуҷа. хоҷагӣ деҳқонида мерем, пиёз мекорум, качка мешинонам, ҷугорӣ мешинонам, помидор мешинонам, болгарӣ мешинонам, тарбуза харбуза мешинонам. ҳамара чӣ мекунем? нахид мекорем, борушқаша медравем, мегирем. хел ҳама кора мекунам. ай дастам ҳама кор меояд. пирам бошам, ҳама кора мекунам. кадом вақте ки мо меомадем, ин кас барои мо оши тупа ё ин ки далда хӯрокҳои миллие ки метавонист аз файзободию инчунин аз хӯрокҳои миллии худашон ба мо пешниҳод менамуданд. ай дасти ман хамиркунӣ патиркунӣ намеомад. иҷо омадам, ҳамара ёд гирифтам.
از زندگی بسیار شادم. شاد به او درجه که با یکم پسی بلندی دیگه کارا و نیستیم. ما فقط اویلا قطعی بسیار یک مهربانانه رفتار میکنند. بسیار اخلاق حمیده دارد. یک مدنیتی خوب دارد. یک رفتاری خوب دارد. یک میمون خدی در خانه بدارد اگر البته دعوت میکنه که یک پیاله چای ما را گیرد. این هم یک خودی همون با برکتی و با فراستی همون خاندان است. اویلم بسیار اویلای خوب است. بسیار فخر میکنم. ایری خاطر فرزندا فخر میکنم. خوب میشید که فرزند برای من به دنیا می آورد. خدا بچه‌ها ساق سلامت مون قطعی دخترو آرزوی ما همیه. خدا مردک ما امشه درست کنه. 36 نویره دارم. 9 تا ابیره دارم. همین بیار امشون درست کنه. آرزو داریم که همین خدای تعالی سلامتی را نگه دارد. اهل خاندان، فرزندا را، نبیره‌ها را و حرکت کنیم که نبیره‌ها هم در همین راه فرزندا قطعی فرزنداشون در همین راه انتخاب کرده ما باید روند.